салом дӯстон, бо шумо канали Якду ва мо ҳар рӯз хабарҳои муҳими ММА-ро ба шумо пешниҳод мекунем. Агар то ҳол дар канали мо подписатся накарда бошӣ, пас подписатся намо ва аз беҳтарин хабарҳои ММА бархурдор шав. имрӯз боша ман ба шумо дар бораи дар кадом ҳол будани Тони Фергюсон ки худаша ғолиб меҳисоба нақл мекунам ва Ҳабиб Нурмагомедов боша ин замон дар бораи бои навбатияш фикри худро гуфт. хайчи сар мекунем, рафтем. Тони Фергюсон худша ғолиб меҳисобад. тренери Тони дар бораи дар чӣ ҳолат будани ӯ баъди пораженияи бой бо Гечи нақл кард. шумо бовар намекунед дӯстон, Тони дар ҳолати хуб қарор дорад ва аллакай ӯ ба тренировка кардан баргашт. бегӯш мекунем тренери Тонира. якчанд рӯз пеш ман бо Тони ҳамсӯҳбат шудам. ӯ гуфт ки пораженияш аз рӯи дукарата весагонкаш нест ки 3 ҳафта давом карда буд. Геҷи беҳтарин аст ва ӯ беҳтарин бойро нишон дод. гуфт Эди браво. инчунин Тони аллакай тренировка кардана оғоз намуд. ӯ ба ман гуфт ки ҳозир бисёриҳо аз кампулӣ танқисӣ мекашанд ва ман баромада маблағи калон кор кардам. барои оиламона онҳоро таъмин кардам. ман даи муҳориба бой додам, не ки дар зиндагӣ ғолиб шидам. ай ҳамин сабаб ман худма мағлуб ҳисоб намекунам. ман ғолиб шидам ва тайёрам бозгардам. баъди ин суханҳо ман фаҳмидам ки Тони дар ҳолати хуб қарор дорад, гуфт тренери Фергюсон. дӯстони азиз, баъди қадар травмаи калон боз дубора баргаштан ин худаш як қаҳрамоние ва маълум мешавад ки Тони як варзишгари дар ҳақиқатам бақувват аст ва ман низ ба ӯ шифои комила таманно дорам ва аз ӯ бойҳои ҷолибтарро интизор мешем. Ҳабиб Нурмагомедов дар бораи бои навбатияш фикрша гуфт. ҳабиб планои худша дар бораи бой бо Гечи гуфт. дар ҳақиқатан ин суханҳо таъсирбахшанд. биёен хубтараш гӯш мекунем. хуб тренировка мекунам. ҳаракат. ман таҷриба мегирам. солмам рафта истодааст. ман 31 сол дорам. дар ин синну сол шахс метавонад дар доираи имкониятҳо бошад. боз зиёдтар тренировка мекунам. ҳарифам боқувватай ва хатарнокам ҳастай. ман ҳанӯзам ранги пешина ҳавасмандам, гуфт Ҳабиб Нурмагомедов. дӯстони азиз, дар ҳақиқатам агар инсон кореро ҳавасманд шуда иҷро намояд, ҳатман ба қуллаҳои баланд мерасад. ин буд видеои имрӯзаи мо. то видеои навбатӣ, хайр.